идомаи бахши чеҳраҳои мондагор. Камоли Хуҷандӣ. Камоли Хуҷандӣ бунёдгузори кохи азими сухан. халқи тоҷик аз сарсахттарин халқҳои дунёи муосир мебошад. ба сари ин халқ дар тӯли таърихи чандин асра ғаму кулфату азобҳои пурдаҳшат бисёр омадааст. ин халқ беш аз 1000 сол аз ҳаққи давлатдории худ маҳрум буд ва ба сари он дигарон ҳокимият мекарданд. ҷараёни худфидоии ин халқ бисёр вақт бо рехтани дарёи хуни фарзандони сарсупурдаи он ҳамроҳ будааст. аммо халқи мо ба ҳуҷумҳои мусаллаҳонаи душманонаш бо фарҳанг ва шеъру сухани волои худ ҷавоб гардонидааст ва тамаддуни халқи мағлуб халқи ғолибро тобеи худ сохтааст. дар ҳамин 1000 соле ки мо дар ватани худ аз ҳаққи ҳукумат кардан маҳрум будем, ғолибон ҷиҳати пешбурди низоми ҷомеа забони моро ночор ба сифати забони расмии давлати худ ва фарҳанги моро ҳамчун сармояи фарҳангии худ ба кор мебурданд. забону фарҳанги мо нигаҳбони тавонои миллатамон будааст. империяҳои бузургу пурҳашамат яке баъди дигаре фурӯ рехтанд, вале шеъру илму донишу фарҳанги беназири мо бештар қувват гирифта бо гузашти айём тавонотар ва шикастнопазиртар мешуд. ба худ тасаввур кунед, мувофиқи хабари таърихнависон ба забони модарии мо беш аз 6000 шоири соҳибдевон, 3000 олими соҳиби рисолаҳои илмӣ асар эҷод кардаанд ва бисёре аз ин асарҳо дар умдатарин китобхонаҳои шарқу ғарб ва ҷанубу шимоли дунё маҳфузанд. халқи мо беш аз 3000 сол пеш аз ин соҳиби алифбо буд. маълум аст ки тамаддунҳои қадимӣ маҳз мансуб ба халқҳое мебошанд ки соҳиби хатту савод буданд. мо тоҷикҳо ки як ҳиссае аз халқҳои орёӣ наژодем, мисли дигар орёиҳо бунёдгузори тамаддуни бани башар шинохта шудаем. аммо тамаддун танҳо шеъру ғазалу адабиёту ҳунар нест, вай таҷрибаи азими илмӣ, фаннӣ ва иқтисодист. халқи мо метавонад аз он ифтихор дошта бошад ки дар дарозои таърих бисёр намудҳои наботот, дарахтон ва зироатҳоро ба мисли гандум, биринҷ, кунҷит, ангур, хурмо, чормағз ва ҳокасҳо дар замони подшоҳии Куруши Кабир ва Дориюши Бузург маҳз аз ватани мо ба нуқтаҳои гуногуни дунё интиқол дода буданд. тамаддуни зироаткории мо сатҳи зиндагии ҷаҳонiyonро ба куллӣ дигаргун сохт. тақдирро бинед ки зироати қадимии мо аспарс, ки ғизои асосии аспони ҷангӣ будааст, баъди қариб 3000 сол дубора ба ватани худ бо талаффузи фаронсавии эспарсет баргашт. оинҳои қадимии мо оини меҳрпарастӣ ё митроӣ ва баъди он оинномаи асосии зардуштӣ хамирмояи илму фалсафаи юнони қадим ва руми бостонӣ будааст. бисёре аз ихтироот ва фунуни орёиёни қадим аз қабили садбандӣ ё бастани руду дарёҳо, каналсозӣ, бунёди корезу чоҳҳои азим, обанборҳо, эҷоди роҳҳои сангфарш ё шоссеи саросарӣ, сохтани кохҳои бошукӯҳе мисли тахти ҷамшед, нақшҳои барҷастаи бесутун ва нақши Рустам ки тасвире аз бохтариҳо, сакоиҳо ва суғдиёни ватани моро низ дар бар доранд, ё кӯшку қалъаҳои бостонии тахти Кейқубод, Кофирқалъа ва Қаҳқаҳа дар Тоҷикистони имрӯза, инҳо ҳама таърихе мебошанд ки мояи ифтихори моанд. бахши чеҳраҳои мондагор идома дорад.